Нормально ки боша, ака, ака, тамошо ки, нормальный рака. Телефони популярный, легендарный Ител 70, цвети кабуд, 150 гигаш акамо харидорӣ кардагиан. Ака, хатон кадом метро заказ кардем? Метро Юго-Западно, ака. Метро Юго-Западно. Тамом, гам нест, ака, ба нияти калити мошин как ваъда наметам. Хайна, худо хоҳад, мегирем подаркаи акамона, мебинем, ки подаркаи таға бо чӣ мебирояд. Подаркаи акамон биромад якта соати киногӣ, соати Аура. Ин, ака, рӯзакҳои нағза истифода кунӣ. Бачаҳои ютуба чӣ гуфтани, ака? Тавсия метен, наметен? Магазини акаи Умедҷон, Реалфон, дастои дар через 2 саат заказаш меоя, мераса, пулаш ба налички метиша. Нормальный магазина, бачаҳо, рӯзи ҷумъа ҳама биёяд. Ино 300 сум скидка кард. Мо ҳама, ака, телефон харидем, иншолло, ҳамаш нормально. Гап нест, ака, саломат бошӣ барои отзыва. Рӯзои нағз, ака, истифода кунӣ. Худо хоҳад, дар сабти бо пешакӣ алоқат мекунад. Хоб, ака.